ассалому алайкум дӯстони азиз. Аввалан бар ҳама шумо саломатӣ хоҳон ҳастам, зеро саломатӣ беҳтарин неъмат аст. имрӯз шанбе 23 сентябр дар бораи қурби асъор маълумот медиҳем. $100 баробар ба 1096 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1166 сомониву 75 дирам. бародарҷоно, хоҳарҷоно, аз ҳама шумо илтимос, дар зери навор лайк монед ва ба канали мо подписатсия кунед. раҳмат барои дастгирӣ. бо дастгирии шумо мо 130 000 обуначӣ шуда истодаем. иншоаллоҳ аз ин дида зиёд мешавем. ва мутаассифона 1000 рубли русӣ баробар ба 114 сомониву 37 дирам мисли ҳар вақта. интизори ана ҳамон рӯз ҳастем ки худоё накарда ба зудӣ ба шумо дар бораи қурби асъори рубли русӣ хеле хабари хуш медиҳем иншоаллоҳ. ва 1000 юан баробар ба 74 сомониву 20 дирам. барои реклама ва барои ҳамкорӣ рақамҳо дар рӯи экран. раҳмат барои дастгирӣ, раҳмат барои поддержка, раҳмат барои боварӣ. худо нигаҳбони шумо.